баъди анҷоми чандин бахшҳо, баъди пешниҳоди чандин таронаву наворҳо бирандагони олиқадр, бояд ҳам қайд кунем ки алон дар студияи барномаи мо як нафари байси меҳмон ташриф оварданд ки ман умед баром мебадам симояшон ба ҳамагон шинос аст. Фараҳманд Каримов, ассалому алайкум. Салому алейкум. Субҳи шумо ва субҳи ҳамагон бахайр бошад. Ташаккур. Субҳи шумо низ бахайр бошад. Хушомадед ба барномаи Салом Хуҷа. Саломат бошед Моида хонум. Ташаккур. Ниҳоятан барои Фараҳмандам субҳ шуд, субҳ фаро расид. Мушкил набуд, субҳ барвақт хезеду ба барномаи мо биед. Аз кадом низ мушкил? Масалан, Фараҳманд бояд соати 7:30 ҳозир мешуданд. Каме дер кардан, ҳа? Бале. Хайрат каме. Мо хурсандем ки иштирок карданд ба барномаи мо. Хобашон набурд. Ҳамин тавр Фараҳманд. Саломат бошед. Чун мо санъаткорон ки асосан дар вақти шаб кор мекунем ва дертар аз хоб мехезем. Аммо ин қадар мушкилӣ ҳам нест. Аммо одат кардан дар кор. Ман як суол дорам. Чаро ҳамаи ҳунармандон мегӯянд ки мо дар шаб кор фаъолият мекунем? Дар рӯз неву дар шаб. Сабабаш дар чист? Медонед Моидахон, сабаби дар вақти шаб кор кардани санъаткорон ҳамин ки аввалаш ки вақти оромӣ аст. Ҳеҷ кас занг намезанад, ҳеҷ кас ба ягон ҷои даъват намекунад, ҳеҷ кас як гӯем безобита намекунад. Барои ҳамин вақти эҷод муносибтар аст дар вақти шаб. Яъне рӯз корҳояшонро мекунанду шаб бо корҳои фаъолияти худ эҷодӣ машғул мешаванд. фикр мекунам илҳоми ҳунармандон дар шаб меояд. ҳамин тавр. Дар субҳ чӣ? яъне бо эҷодиёти нав дар субҳ медонед бедор худаш мешавед? аз рӯи қоидаву чи санъаткорию нозукии сурудхониам гирем. Дар субҳ қариб ки ҳамаи санъаткорон суруд намехонанд, барои ин ки вақте ки одам аз хоб мехезад овоз ҳоло омода нест. ақаллан 2-3 соат ва бояд гарм кунанд ва бояд омода кунанд, баъд суруд хонанд. Чун овоз ҳам ранги инсон бояд тайёр шавад. Ба худре ки ҳамин баҳона босам рӯи об набарояд, то омадани шумо мо студияро гарм кардаед. ки овози Фараҳманд гарм шаваду барои бинандаҳои мо суруд сароянд имрӯз. Пас аз чанд лаҳзаи дигар албатта Фараҳманд, ман рӯзи гузашта буд, агар иштибоҳ накунам, бегоҳӣ ёе ки бевақти шабтар буд ки ман аз инстаграматон як аксро дидам ки навгониҳои моро интизор ҳастед, гӯём бо формаҳои артишӣ буд. Агар хуб чӣ навгониҳоро интизор шавем? Рости Маҳмудхон, мо рӯзи гузашта як клип тарона сабт кардем бо номи Сарбози ишқ дар бораи хизмати аскарӣ. Чун асари мо ҳам гузашт як соле дар хизмат хизмати ватан. Бале, асари мо ҳам гузашт. Тасмим гирифтем ки ана ҳамин мавзӯъро рӯи кор биёрем ва як сурудаке эҷод кунем. Чуни суруд рӯи кор омад бо мадади устод Озарахш, оҳанги худам. Баъд сабт кардем ва сабти клип кардем иншоаллоҳ. Беҳтарин. То рӯзи артиши миллӣ ният дорем ки ин клип таронамонро мазмуну муҳтавои ҳамин клипи шумо, яъне Сарбози ишқ гуфтед. Сарбоз бача ошиқ мешавад ба духтаре? Сарбози, медонед, ин тарона як таронае ҳаст ки дарди аскарбача, ҳамон рози аскарбача ба модараш, ба модар, бале, онҷо ҳам ишқи ватан ҳаст, ҳам ишқи модар ҳаст, боз ишқи ҳамсоя духтар ҳаст ки ҳамон бисёри аскарбачаҳо дар дил мегиранд. Мераванд вақте ба аскарӣ мераванд, мебинанд ки аллакай туи тамошо шудааст. Бале, агар иҷозат бошад ман 4 мисраша мехонам. Беҳтарин мешавад. очаҷон гиря макун, меравам ба аскарӣ, писарат гашта калон ки дигар ғам нахӯрӣ. модаро гиря макун, меравам ба аскарӣ, ба ҳимояти ватан, ба диёри падарӣ. Лай ла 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 лай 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 ла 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 лай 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 ла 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 лай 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 лай. عموما هم خیلی محتوا دارد سرود.
روزهای نزدیک پیشکش مولسا میگردین و شکل پرش را حتما از نصیب باشه از تلفن جهانی آزیا پیشکش میکنیم. فکر میکنم که از بهترین ویدیو کلیپ ها میشود. از این لحاظ بیننده عزیز منتظر باشد. فکر میکنم در روز آتش ملی شما پیشنهاد میکنید. بله بخیر آتش ملی. خب اگر اشتباه نکنم همین ترانه رو اولین شده خود حاضر بیننده های آزیا شنیدن. با آواز زنده. بله زنده. خب فرهمند در بالا هم قید کرده گذاشتید که اثری ما هم گذشت. بله ما آگاه هستیم که همون روزهای بهترین البته اثر شما هم گذشت. خب چگونه گذشت؟ مشکل بود یا اندکی آسان؟ چی خاطره ها هست؟ ما ندونید محمود خان همین یک چی خلاصه کردم که همین خدمت حربی یک مکتب مردانگی میگن راست است. همین انسان یک قدم به پیشتر یک آدم بزرگتر میشود باز مردانه تر میشود در زندگی. بعضی پستی و بلندی انسان میفهمد پستی بلندی زندگی رو بله میفهمد. انسان علاقه درک میکند انسان بزرگ میشود. پیش از همه با شما چی رو آموزانید؟ آماده بودن به زندگی. آماده بودن به زندگی همین است تمام. همین قدر چیز رو فهمیدم آماده بودن به زندگی که در زندگی هر انسان این اساس است. خب با ارتش ملی کی بودنی کی ها رو چی بودنی چی ها رو فهموند؟ سلامت باشید. این از خندش رو معلوم که فهموند. خب مثلا من دونستان میخوام. نه اکنون شما دانستن میخواید یا که دانستن نمیخواید این چیزا من گفتن نمیتونم. خب اکنون مکتبی مردانه که هست نازگاه خدا دارد همون خدمت حربی و سیری حربی بگذار در همون جماند. بله یک سال خدمت کرده. بله بله بهتره. سلام علیکم. یک سلام هم بگوید با هم خدمتون خودتون. با هم خدمتون شاید ما رو همراهی کرده ایستادن. سلام گرم و جوشان و هم خدمت‌های ما که یک سال ما بعضیشون حالا هم خدمت کرده ایستادن بعضیشون چون 2 ساله است ما با معلومات عالی رفتیم به هم خدمتان خود که طول 1 سال با ما بودند. سلامت باشید. خب بعد پایان یافتن خدمت به وطن نیایتا با شما میسر گردید که از مجردی آزاد شوید. بله. خب حیات اولیوی چگونه است؟ شما چگونه تصور میکردید؟ اصلا چگونه بوده است؟ مسئولیت های مثلا گوییم خانه‌داری. مسئولیت های خانه‌داری راستی که چون که انتظارش بودیم هم خیلی دست یگان گوییم که غیر انتظاری و چی نیست اما انسان در حقیقت یک گوییم گفتیروسو اتوستونش میگن جوابگاری یک مسئولیت یک گوییم که همین اساس همین. خب بزمی ویسولتون بزمی ویسولی شما در تارنامه ها پخش شد؟ این با اجازه شما بود یا اینکه؟ نه اکنون با اجازه ما نبود اما با تلفن های موبیلی و با بعضی قسم ثبت کرده در اینترنت گذاشتن اما علاقه باید داشته نمیشد. پیشگیری کرده نمیشد اما من هرچند کوشش کرده بودم که نرود اما رفت. نمیشود. شکل پرش هم نمیبرد. نه. حاضر قریب که همه بلوگر شدن هم هنرمندان سراینده ها بلوگر شدن از این لحاظ زود تلفن رو میگیرن ثبت میکنن و به شبکه‌های اینترنتی پخش میکنن. آنها رو من کرده نمیشود. تنها من کرده میشود در همون وقتی که آنها رو خبر نکنید. بله خبر کرده هم نمیشود. بله. خب محمود خان ماهره خان باز نگفته نمونم که روزی در پیش نقشه های بزرگی ما رو انتظار است. روزی 18 مارت در کاخ سروش پایتخت در شهر دوشنبه کنسرتی نوبتی ما در نقشه است. همه آن نفرانی که ما را تماشا میکنند و امکان دارند برای آمدن حتما بیایید. یک کنسرتی بهترین خواهد بود. همه شما را انتظار. خب این چندمین برنامه کنسرت میشود؟ در این علاقه چهارمین برنامه کنسرتی در شهر دوشنبه. در شهر دوشنبه ولی تاکنون در شهر خوجند نبود. اگر اشتباه نکنم نبود برنامه کنسرتی. محمود خان ما همین
то як чанд рӯзи пеш бо як чанд дӯсто нақша кардем ки ҳамин барномаро дар Хуҷанд ҳам дар Душанбе ба тарзи параллелӣ гузорем, аммо хулоса кардем ки бисёр вазин меояд. Барои ҳамин гуфтем аввал пойтахтро ҷанбаст мекунем ва ҳатман моҳи май иншоаллоҳ ана ваъда метиҳем барои тамошобино дар нақша мегузорем. Иншоаллоҳ як консерти беҳтарин насиби мухлисони шаҳри Хуҷанд мегардад. ниҳоятан моҳи майи соли ҷорӣ барномаи консерти Фараҳманд Каримов иншоаллоҳ дар шаҳри Хуҷанд баргузор мегардад. аз ин лиҳоз фикр мекунам бинандаҳо мухлисони шумо бисёр хурсанд ҳам мешаванд ки шумо ва ин консерти худро барои бинандаҳо мухлисони шаҳри Хуҷанд мегузоред. вилояти Суғд гӯям ҳам хато намекунед. хуб бошад бо як таронаи дигар шавад. Фараҳманд, ман медонам ҳоло овози шумо хоб асту, вале кам кам бедор кунем, агар фикр мекунам беҳтар мешавад. ای عاشقان ای عاشقان من از کجا عشق از کجا من از کجا عشق از کجا ای بدلان من از کجا عشق از کجا من از کجا عشق از کجا گاه در آتش چون خلیل گاه چو موسی جان سبیل گاه چو موسی گه غرق در دریای نیل ای عاشقان من از کجا عشق از کجا من از کجا عشق از کجا. این мисраҳо аз мавлавӣ бузургвор буданд, аммо дар оянда нақшот дорем ки аз мавлавии бузург якчанд суруддории корорӣ иншоаллоҳ пешкашӣ ҳаводора мегардад. бигзор мо албатта ҷонибдор ҳастем. Фараҳманд, мабодо барои пайдо кардани сару либос ба худатон либосҳои саҳнавӣ гӯем мушкилӣ мекашед? Масалан қадди шумо, андозаи шумо аз ман дида масалан чанд дараҷа баландтар? бале ростӣ шудааст ҳолатое ки масалан мушкилӣ мекашед? бале ин мушкилӣ шудааст, не бисёр мешавад. либоси саҳнавӣ ин як либосе аст ки пеш аз ҳама санъаткор бояд вақте ки ба тан менамояд, бисёри санъаткорон ҷаҳд мекунанд ки ҳеҷ кас напӯшида бошад, такрорӣ набошад. аз ҳамин лиҳоз барои санъаткор дарёфт кардани либос душвор аст. хоб мо дар ин бобат аз чанд манбаъ истифода мекунем. аввалаш мағозаҳои маҳаллии мо, дуюм як бародари азизи мо мағозаи асл ки бисёр мешиносанд, як рекламам шавад, бале ҳоҷӣ бисёр мадад мекунанд ва он кас ки аз давлати Туркиё либосҳо мебиёранд, боз мо мерим интихоб мекунем, боз аз хориҷа мебиёранд. ва як қисмати дигари либосҳои моро ки хоҳаракам чун тарроҳ аст, модельер аст, интихоб мекунаду медӯзаду чӣ мекунад, боз аз он ҷо истифода мекунем. аз ҳар ҷо, кам аз ҳар ҷо. саломат бошед. хуб, сабаби поён ёфтани шумо, сабаби поён ёфтани ҳамкории шумо бо Паншер Медиа чӣ гуна шаҳр медиҳед? чаро поён ёфт? окнун шартномаи 5 сола доштем. тамом шуд. дигар шартнома набастед? чаро ки ҳамон шартнома аз нав рӯи кор наомад боз масалан? медонед, бо мурури вақт талаботи инсон дигар мешавад. хоб ҳамон талаботҳое ки мо ба якдигар гузошта будем аллакай дар шартномаи оянда гӯем ки мувофиқа намекунад. бале, барои ҳамин мо
акнун шартнома накардем, гуфтам мо чӣ нестем, мақсад дӯсту ёр бародар ҳастем, ҳамкорӣ мекунем, аммо шартнома накардем, ҳамин қадар. айни ҳол бо кадом студия шумо ҳамкорӣ мекунед? Бо ҳамаи студияҳо, бо яъне шартнома то ҳол набастаед? На, шартнома набастаем, аммо аз маркази Тоҷикистон, аз пойтахт бо суруш медиа ҳамкорӣ дорем, бо филармонияи давлатӣ пайбахтовар, гурӯҳи эҷодию консертӣ. Хоб аз инҷа бо студияи аз Хуҷанд, аз студияи Муҳаммад Акмалҷон Розиқов ҳамкорӣ дорем. Хулас бо ҳама ҳамин талабот қонеъ кунад, бо ҳама ҳамкорӣ мекунем. Боз аз ҳамсояи давлати мо аз Тошкент бародари азизи мо клипмейкер Муслимбек Зизо ҳамкорӣ мекунем дар ҳар ҷо, ҳар хел. бошад ҳамкоритон бизор бо ҳама дар сатҳи аъло бошад. як тарони дигар коргардони техникӣ мо ишора доранд ки агар Фараҳманд Каримов як тарони дигар сароянд, пас ман бо як илҳоми хоса, бо як майли том бахши рекламаро манзури бинандагон мекунам. хотиррасон бояд шуд ки Маҳмудхон Фараҳмандро бо суруди оҳи дили зори ман мешиносанд. агар Фараҳманд гӯе ҳа оҳи дили зор мегӯянд, ҳамин тавр. яъне шумо ҳам бо ҳамин тарона мешиносанд. бовар кунед, аввалин вақте ки шумо пешниҳод кардед барои бинандаҳо, мухлисони худ, ба ман хело ҳам писанд омада буд. аз ҳамон суруд ман Фараҳмандро мешиносам ва ҳамон сурудҳоро гӯш мекардем қариб ки ҳама рӯза. фикр мекунам тамоми бинандаҳои мухлисон ин сурудро меписанданд, дӯст медоранд. бисёр хуб мешуд ки агар 4 мисраашро ҳамзама карда бошад. аввал моҳирахон шурӯъ кунанд, шумо давом диҳед, ман ба анҷом расонам. бошад трио кунем, мо месароем ҳамроҳи Фараҳманд. худи Фараҳманд шурӯъ кунад, мо давом медиҳем. оҳанги дили зори ман захми танат шавад, пироҳани хунини ман баҳрат кафан шавад. рӯзе назар кунӣ бар санги мазори ман, афсӯс наёбиву марову гарди зори ман. ташаккур. овознон хаста набошад. беҳтарин суруд. шумо насароидеду? ман сароидам, лекин дар пеши овози Фараҳманд овози ман набаромад. дар бозор интихоб хеле зиёд аст, аммо ҳар нафар мувофиқи табъи худаш ҷустуҷӯ менамояд. локин ман ҳамеша дар як нуқта таваққуф мекунам: мағозаи асл. дар ин мағоза чун ҳар вақта дар 4 фасли сол сару либос пайдо кардан мумкин аст. либосҳои сифатан аъло танҳо аз давлати Туркия инҷо оварда шуданд ки нархҳояшон хариданбоб аст. барои мизоҷони доимӣ тахфифҳои махсус пешниҳод карда мешавад. ман ки ба худ ҳамеша беҳтаринашро муносиб медонам, пас ба шумо низ тавсия медиҳам: мағозаи асл.